александр густав эйфел муҳандиси фаронсавӣ буд. вай лоҳияи манораеро, ки имрӯз майдони марказии шаҳри Парижро ором медиҳад, кашидааст ва он ба номи ӯ гузошта шудааст. манораи эйфел, ки баландиаш 300 метр аст, аз деталҳои обутоб ёфтаи оҳан, ки бо парчин мех насб карда шудааст, сохта шудааст. сохтмони манора соли 1888 оғоз гардид ва дар рӯзи кушодашавии намоишгоҳи байналхалқӣ соли 1889 ба истифода дода шуд. дар аввал меъморони вақт ҳам лоҳия ва ҳам деталҳои манораро зери танқид қарор доданд, вале баъдтар вақте қимати бадеи он собит гашт, онро эътироф карданд. манораи эйфел имрӯз яке аз мӯъҷизаҳои таърихии ҷаҳон ба шумор меравад. собун чист? собун ҷисмест, ки аз равғани растанӣ ва ё ҳайвонот бо илова намудани маводи ишроқдор, содаи каустикӣ ё калий ангидриди карбон ҳосил мекунанд. собун дар об ҳал мешавад ва барои тоза кардану шустани либос, дасту рӯй ва ғайра истифода бурда мешавад. собун чандин аср пеш ихтироъ шуда буд ва истеҳсоли он ҳанӯз дар мисри қадим ва тамаддуни антиқаи шарқ маъмул буд.